Дору дармон танҳо як сабаб аст ва шифои он дар дасти Аллоҳ аст. Ҳиҷомаи бепул барои занҳо, на танҳо барои занҳо, барои мардҳо ҳам. Ҳа, кремҳо барои ожангҳои рӯй, барои доғҳои рӯй, барои сафедкунии пӯст низ ба шумо ёрӣ медиҳад. Гиёҳҳо барои простатит, барои касалиҳои занона, гурда, меъда ва дарди дил ба шумо тавсия медиҳем. Барои харобӣ, барои фарбеҳӣ ва мазҳо, барои дарди миён, буғум ва пойҳо. Агар аз номи канали Лаҳзаҳои ногувор муроҷиат кунед, ба шумо тахфиф карда мешавад ва бурда расондан ройгон аст. Пеш аз дидани ин навор аксари мову шумо фикр мекардем, ки барзагов ҷонварест, ки ба ҳар касе аз пешаш баромада ҳамла мекунад. Аммо бо дидани ин навор мефаҳмем, ки ин гуна набудааст. Барзагов бо касоне, ки ором истодаанд, кор надорад. Фаҳмида мешавад, ки ӯ танҳо дар ҳоле ҳамла мекунад, ки ба хашм оварда шавад. То ҳол фикр мекардем, ки фақат мо инсонҳо дорои маҳорату истеъдод ҳастем, вале ҳоло маълум шуд, ки чунин набудааст. Ин саг ҳам ҳунари навозандагӣ ва ҳам ҳунари сарояндагӣ доштааст. Бубинед, ҳатто мухлис ҳам дорад. Силоҳи ғайриоддие ихтироъ шудааст, ки ба ҷои тир барқи баландшиддат дорад. Ба фикри шумо ин силоҳ нисбати силоҳҳои оддӣ хуб аст ё бад? Олами роботҳо ҳам бо мурури замон ба пешравиҳои назаррасе ноил шудааст. Ҳаракатҳое, ки аз ин робот мебинед, дар роботҳои пештара дида намешуд, ҳаракатҳое, ки танҳо инсонҳо аз уҳдааш мебаромаданд. Ҳарчанд ки ин дар танҳо як дари чӯбист, вале чунон мустаҳкам сохта шудааст, ки ҳатто кормандони полис ҳам аз шикастанаш оҷиз монданд. Наздик буд, ки мурғобӣ тавассути бабр шикор карда шавад, вале тавонист сари вақт пинҳон шавад. Маълум мешавад, ки ин кас дар рондани мототсикл маҳорати хубе доштааст. Бо истифодаи ин маҳорат тавонист худро аз чанги полис раҳонад. Ин кас дар ҳавои боронӣ чатр дошт. Аз болояш хуб ҳимоя кард, вале аз поён дар амон намонд ва ба пуррагӣ тар шуд. Оё пештар навзодони тимсоҳро дида будед? Хоб, аммо ин ҷо аз худи навзодон дида овозашон шавқовар аст, гӯё бозиҳои компютерӣ бошад. Инҷо бошад 100 кӯдакро дар як даста ҷамъ оварда, дар муқобили як дастаи сенафараи футболбозони моҳир мусобиқа доир карданд. Натиҷаро бинед. Фидокории волидони меҳрубон барои фарзандон. Бинед, чӣ гуна нақш бозид, то фарзандашро аз шарри мор наҷот диҳад. Бо дидани саҳнаи навбатӣ ашки шодии мо сарозер шуд. Падар барои шод кардани писари маъюбаш ӯро ба худ мустаҳкам баста кӯмак кард, ки рост истода бозӣ кунад. Бинед, ки кӯдак ба чӣ андоза хурсанд аст. Гурба хост ба муш ҳамла кунад, вале ғайричашмдошт муш аз гурба нагурехт, балки ҷасурона ба ӯ ҳамла кард. Гурба бошад тарсиду даст кашид. Бисёриҳо дар вақти тамошои бозии футбол сахт ба ҳаяҷон меоянд ва бо таъсири натиҷаи бозӣ ба эҳсосот дода мешаванд, вале то ин дараҷа асабӣ шудан танҳо ба хотири натиҷаи як ҳаракат дар бозии футбол ба фикри мо оддӣ нест. Шумо чӣ фикр доред? Дар аввал тасаввур карда мешавад, ки ин як моҳии хурд аст, вале дар асл ин моҳии калонест, ки барои фиреб додани моҳии калонтар худро хурдакак нишон дод, то шикор карда нашавад. Пешрафти навбатӣ: идораи мошин бо телефон, он ҳам аз роҳи дур. Соҳиби мошин ҳоло метавонад бо истифода аз телефон мошинро ба наздаш ҷиғ занад. Диққат кунед, таксӣ ё ронандаро не, балки худи мошинро. Роҳҳои гуногунро барои аз байн бурдани мушҳо истифода бурдеду натиҷа нест? Хуб, ин усулро ҳам як бор санҷед. Ин ду гурӯҳи сарбозонро бо ҳамдигар муқоиса кунед. Ба фикри шумо чаро гурӯҳи аввал ин гуна қадам мезаданд ё беҳтар гӯем роҳ мегаштанд? Ба фикри ман онҳо шӯхӣ мекарданд. Шумо чӣ фикр доред? Бо вуҷуде ки об нармтарин моддаи рӯи олам аст, вале чуноне ки мебинед, ҳамин нармтарин модда бо фишори сахт метавонад сахттарин чизҳоро буррад. Ин кас палангро дар варақ тасвир кардааст. Ба фикри шумо чӣ гуна ин расм дар ҳоли давидан ба назар мерасад? Оё бовариятон меояд, ки ронанда дар ҳамин мошин зиёда аз 20 нафарро ҷо кардааст? Мо ҳам бовар карда натавонистем. Аммо хеле ғамангез аст, ки инсон барои гурез аз мушкилот ва беҳбуди зиндагӣ даст ба чӣ корҳои хатарноку машаққатборе мезанад. Мо ҳатто дар ин мошин боло ба боло шояд то 15 нафарро ғунҷонем. Шумо чӣ фикр доред? Бозингар бо ҳилла рақибашро фиреб дод ва тӯбро ба ҳадаф расонд. Духтаре давон-давон ба сари роҳи мошингард омаду болои мошине нишаст. Баъди чанде гӯё модараш омаду бо ҳам сахт ҷанҷол шуданд. Духтарони сарбоз вақтҳои охир хеле зиёд шуданд, вале баъзе ҷавонон